дар беморхонаи рақами 3 диёти Чилгазӣ рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо барафрохтани парчам дар саҳни беморхона таҷлил намуданд. раиси ҷамоати диёти Чилгазӣ Нуриддин Каримов ҳамагонро бо рӯзи парчами миллии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳният гуфта, аз ҷумла афзуд ки халқи шарафманди тоҷик зери парафшонии парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯйдоди муҳими таърихӣ ифтитоҳи чархи якуми нерӯгоҳи барқии обии Роғунро амалӣ намуд, ки самараи ташаббусҳо, заҳматҳои пайваста ва роҳбарии хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҷассумгари ваҳдату ягонагӣ, якдиливу ҳамаромии мардуми заҳматқарини тоҷик мебошад. Ташаббуси бунёди ин иншооти бузурги аср сароғози корномаи навини президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки дар таърихи даврони соҳибистиқлолии кишварамон бо ҳарфҳои заррин сабт хоҳад гашт. дигар баромадкунандагон низ таъкид доштанд, ки таърихи навини давлатдории тоҷикон гувоҳи он аст, ки арҷгузорӣ ба рамзҳои миллӣ, ки парчами давлатӣ яке аз онҳо мебошад, барои дарки амиқи ғояҳои олии марбут ба ҳуввияти миллии мардум нақши муассире дорад. парчам мақсаду мароми созандаи миллати тоҷикро инъикос намуда ифодагари роҳи таърихии он мебошад. парчам яке аз рамзҳои муҳими давлати соҳибистиқлоли мо, нишонаи ҳаёти осоишта, ваҳдат, сарфарозӣ ва ифтихори миллӣ мебошад. парчами давлатии мо таҷассуми ҳастии миллати соҳибдавлат ва тамаддунофари тоҷик, иттиҳоду сарҷамъии он ба шумор меравад. дар толи солҳои соҳибистиқлолӣ мардуми шарафманди кишвари мо бо саъю талош дар роҳи ваҳдату ягонагӣ исбот намуданд, ки ворисони арзандаи гузаштагони ватанпарасту озодандеши худ ҳастанд.